ду боли як ҳумо таҳти ин унвон дар саҳнаи театри ба номи Камоли Хоҷандӣ ду шахсияти шинохтаи соҳаи театрро ёд карданд. маҳфил ба муносибати 90-солагии ҳунармандони мардумии Ҷумҳурии Тоҷикистон, устодони ҳунар Одилҷон Назаров ва Мӯътабар Иброҳимова бахшида шуд. дар маҳфил аҳли зиё, ҳамкасбону ҳамкорон ва дӯстдорони театр ҷамъ омада буданд. муовини раиси вилояти Суғд Зайнура Азимӣ дар баромади худ иттилоъ дод ки саҳми Одилҷон Назаров ва Мӯътабар Иброҳимова дар ташаккули соҳаи театр ба сонназар расм мебошад. ташаккулу такомули театри тоҷик ба рӯзгору осори як зумра устодони санъат робитаи устувор дорад. дар ин ҷода нақши ҳунармандони халқии Тоҷикистон, фидоёни саҳнаи ҳунар Одилҷон Назаров ва Мӯътабар Иброҳимова ба соназаррас аст. Одилҷон Назаров соли 1929 дар шаҳри Хуҷанд дар оилаи косиб ба дунё омадааст. баъдан барои сайқал додани маҳорати мутрибӣ ба омӯзишгоҳи ба номи Содирхон Ҳофизи шаҳри Хуҷанд дохил шуда, нозукиҳои ҳунари навозандагиро меомӯзад. маҳз дониш, маҳорат ва санъати баланди Одилҷон Назаров сабаб гашту ӯро ба театр даъват намуданд ва ҳамин тавр дар соҳаи театр ӯ фаъолияти кории худро идома дод. маҳорати оҳангсозии устод Одилҷон Назаров асосан аз соли 1949 оғоз шудааст. асари нахустофаридаи мавсуф бахшида ба бисолагии Тоҷикистони шӯравӣ соли 1949 бо ҳамкории шоирон Муҳиддин Фарҳад ва Аминҷон Шукӯрӣ таҳти унвони марши идона барои оркестри созҳои халқӣ буд. ин асар дар шаби тантанавии ҷашн дар саҳнаи театри давлатии масакаи мусиқӣ ба номи Камоли Хоҷандӣ садо дода, аз тарафи санъаткорони касбӣ ва тамошобинон хеле хуб пазируфта шуд. Мӯътабар Иброҳимоваро ҳамчун хушдоманд дар тамоми ҷумҳурӣ ва ҳам берун аз он мешиносанд. Мӯътабар Иброҳимова нақши хушдоманро дар намоишномаи «Исёни арӯсон» ҳанӯз соли 1985 бори нахуст иҷро карда буд. ин ҳунарманд дар баробари иҷрои нақшҳо дар намоишномаҳои театрӣ ҳамчунин дар филмҳо низ ҳунарнамоӣ кардааст. дар маҳфили ёд будаш бошад, намоишномаи «Исёни арӯсон» аз ҷониби ҳунармандони ҷавони театр бори дигар рӯи саҳна омад. он рӯз дар маҳфили ёдбуд оҳангҳои офаридаи композитори машҳур Одилҷон Назаров ва нақшҳои иҷронамудаи Мӯътабар Иброҳимова бори дигар дар саҳнаи театри давлатии масака мусиқӣ ба номи Камоли Хоҷандӣ рӯи саҳна омад. аз тамошои порчаҳои намоишномаҳо дили ҳар як тамошобин ба ваҷд меомад, гӯё ки дар саҳнаи театр ду боли як ҳумо Мӯътабар Иброҳимова ва Одилҷон Назаров рӯи саҳна омада бошанд. рӯҳатон шод бод, устодони санъати волои театр. Парвина Аҳророва, Бароҷон Шерматов, барои барномаи иттилоотии Паёми рӯз.